Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам, ҳамаи шумо хуб ҳастен, сиҳата саломат ҳастен. Имрӯз ина 2 май, мо прогулка биромадем қати Сабрина, қати Фристик. Фристик дуем қати мо айхай меброя, всё равно бухоҳем нахоҳем, ки қати мо меоя. Сари борон буд, ози ҳавоам қа хушрӯй аст, ки автобус биромадай. Инами хел. Мам, как правильно? Мой день рождения или мое день рождения? Мой день рождения меган ку. Ҳаво имрӯз хушрӯй аст, ки мефорад, ки тамошо кунӣ, сайра гашт кунӣ, хеле ҳавода прогулка кунӣ. Коттеҷоеро бин, чӣ хушрӯй. Ина иҷа чӯра ҷамъ кардан, хел дарахтора бридан, барои зимистона тайёр кардан. Бин, чӣ хушрӯ чинданшон. Инами посёлкаи моай. Посёлка ине, ки шаҳрда дохил мешавад. Иҷара ҷош хушрӯй, ҳавош хушрӯй. А, кстати, Пасай борон бо имрӯз амақа ҳавои хушрӯай, свежо. Инам инҷо прогулка карда рафтестем, тамошо карда. Ага. Это хорошая собака. Играет просто. Добрая. Как не овчарка? У нас овчарка. Ну, у нас восточная европейская. Тобам ник точно инҷо як саг омадест, ози сагҷанги сахт мешавад дар иҷа. О, У немецкий овчарка. Третий мировой. Присальне ки тамом бифаҳам, ки последний соатҳо зиндагӣ кардистай. Сарашка брава хона. Он ищет это, путь, это, куда это? Нара, нара, Фрист, пошли. Представь! Но соҳибаш уҷа истода, е қатъи чиш. Сагаш. Фрист. Рафтем, е духта. Сабрин. Нара, саш рафтем. Намхел. Сабрин, матра наму чира гуфтагӣ будам ку, дар бораи наму пожар шидагӣ буд, гуфтам ку, чанд сол пеш намиҷодай. Намиҷа кадом хонае буд. Ини ҳозир бес намуҷа мерем пешаш. Дар ҷа як чи шидагӣ буд, чанд сол пеш як ҳодиса шидагӣ буд, як хона пожар шидагӣ буд. Як оилаи армяно зиндагӣ мекарданд. Оилаи армяно зиндагӣ мекарданд, як зана шӯям хеле ёша, дута кӯдак доштанд, якташ ду бача, якташ 2 сола, 3 сола буд, дар группаи ма буда. Худо раҳматшон куна, яктаи дигааш 5 солаак буд, группаи старшида буд. Очашон омқа занаки хуб буд, ки хеле хона буд намиҷа. Не знаю. Дуй мегузаштам ба ҳамиҷа, занака медидам, худашам хеле во як хонаи чира харидагӣ буданд. Хонаи деревянныйра харидагӣ буданд, даму зиндагӣ мекарданд, ки дар бараш бо як хонаи нави дигар соз кардиста буданд, коттеҷи калон. Аммо занак худашам хел блокҳои калон ауч када чӣ мекард. Қати шуш шуша ёрдам мекард, чун хона соз мекарданд. Инами хел аму шав хона чӣ мешава, пожар мешава. Намедонам, ай чӣ мешава, мегӯянд, ки ай чӣ шидагӣ, ай свет шидагӣ, ай обогреватель. Ба чӣ мекуна? Хел хона хушрӯай. Ба чӣ мекуна? Пожар мешава, бедор мешаванд, яке ай хобшон дудда бедор мешаванд, ки чӣ мекунанд? Кӯдакҳо дар дигар хона будаянд. Баъд шуш чӣ мекунад? Намедонам, чӣ хел мешава, шуш мепара, треза меброяву зана кӯдакша чӣ намекуна, спасать намекуна. Худаш мегреза, меброяву ӯ месӯзанд, дар онҷа мембранд. Тоба кардам, худоҷонӣ. Бачаи майдаакаш 2 солаш қатъи очаш сразу онҷа месӯзанд, мембранд. А бачаи калонишон чӣ мекунад? Комада як моҳи дигар меиста, дар чиам хеле чӣ мекунам, хеле аппарат қатъи меиста, баъд мембра ушни бечора. Инами хел. Хай, худаш марда гуфтае, ки ман чӣ кардам? Ман трезара ҳуй кардам, ки мисол паридам, биромадам, ки бачам чӣ, ой, занам чӣ кунад? Кӯдакома додам бигира. Ки дар куҷо ӯ трезара вақти ҳуй мекунад, чӣ мешава? Якбора алов чӣ мешава, баланд мешава. Якбора баъд трезара вақти ҳуй мекунад, якбора алов баланд мешава. Дигар натониста. Баъд аму пеши аму трезада уже аму ки занаша мебинам, мурдагӣ, ай сӯхтагӣ. Бачаи майдаакш қатӣ. Бачаи калонш баъд як моҳ пас баъд дар чӣ мебара, реаниматсияда мебара. Намхел. О, як ҳодиса буде, худо нишоната. Чӣ мекунам баъд? Не ки ҳама фикр кард, ки дига и мардак хонаро мефурӯшад, баъд меравад, дига девона мешавад, дар ҷа зиндагӣ карда наметавонад, барои ки дар ҳамун хона ҳам зану кӯдакаш ҳама, гӯё семья ш ҳамунҷа ҳамаш сӯхтан, мурдан. Не, баъд як моҳ пас, уже як моҳ пас не, ха, як чанд моҳ пас мебинем, ки уже зани нав гирифтай, оилаи нав барпо кадай. Дига инам хеле ҳозир ина дута бо бача дора, калонак шидагиян. Занаш дар магазин кор мекунад, ман ягон бор мебинамаш. Хай, ка занак ягон гуноҳ надора, все равно как инами хел. Ай, мардаконам хелеам. То ба худо нишоната. Не, не поэтому я говорю. Просто ки метониста, ки мисол спасать куна кӯдакоша, як рӯ ман фикр мекунам. Мисол, наоборот, занша мебироварда, ай треза уса берун, мегуфт, ки ман кӯдакоро доданат мегирам. Чӣ занак медава, комнатаи дига мерава, мардака мера мета кӯдакора. Ай куҷо метона занак, занак все равно. Хай, як обсуждать кардан дар кор нест, хеле корора, хай, мо якҷо медонем, чӣ гап буда уҷава. Все равно, ба ҳар ҳол жалко. Худо раҳматшон кунад. Инами хел гапи хабар, Сабрин. Ина он занака дидиёз, мега, ки чи мардак вақти пасай пожар уже хеле сараш чӣ шидагӣ буд, вайрон шидагӣ буд уже камтар. Баъд чи больница да чанд қа хоб буд, чанд қа ба лечение кадак бромад. Баъд чи, баъд хештавораш ба занаш доданд, ки агар ки мисол занаш натем, уже якбора чӣ мешава, девона шидам, хеле мерава гуфта. Хай, конечно, хай, худо нишоната ҳеҷ када. Барои ҳамин ба дарав занаш додан, бо чиш кадан, хай, бо ободаш кадан, ки мисол ай хотираш бирава. Ай хотираш ку намерава, ба хиёлам, все равно. Хай, ҳозир намеган, ки чӣ шида, як духтар, як бача дора. Ина мехел, Сабринанам хеле ҳодиса шидагӣ буд. Худо нишоната, ҳеҷ када, Парвардигор. Просто занак да жалко, бечора. Худаш ма медидам, худашам хел ба дасти худаш мекашид амучура блокора, мисол шуша ёрдам мекард, ки мисол ҳавас карда, ки хонаи нав да ка чӣ кунем, будроем қати кӯдаком. Кӯдакошам ха кӯдакои нағз буданд. Қариби ами тамом карданда, ки ам хеле пожар мешава, хонаи чишон, хонаям кӯна да, деревянный да, чӣ мекардан, зиндагӣ мекардан, месӯзаву алов камтара крыша и ами хонаи навшон да чӣ мекунанд, мегзара, ки уже пожарник о меян, чӣ мекунанд, мекушанд алова. Инам хеле ина имрӯз ҳавои хушрӯак, ина моиқа камтар инам гаштем, инҷа прогулка када. Сабрина деқа нақл кардам история ра. Она фристики мо да уҷа шишт автовак да отдых кадеса, шалпар шид, сопровождающий мо. Представь, что улегся, как лев. Ой, мама, Не, мы не смотри. Опаздывали. Нет, вот, нет, мы на автобус опаздывали. А, ну, на автобусе. Когда у Наверное, меня на был автобусе, выпускной в садике. Вот, мы опаздывали на выпускной, и потом нас сосед отвез. А, ну да. Помнишь? Да, У помню. меня еще такая красивая прическа была. Да, прическа это вообще хушрӯ буд. Киртат хушрӯ буд, ранги принцесса будӣ. Ина нигоҳ кунед, чира мактаба соз кадестанд. Мактаба ман влог кардагӣ будам, гуфтам, ки ина мактаб партова шидай, заброшенный шидагиай. Гуфтам, хеле кардагӣ будам. Пас айму влоги ман мегӯянд, ки мактаба уже ина соз кадестанд. Хаки шутка я. Намедонам, хай. Ҳамин қасол агар ина мекарданаш мондагӣ буд, ина ка чиш кадестанд, созиш кадестанд. Ҳозир кор дар авҷ, дар ҷӯш рафтестай. Ина инҷо нигоҳ кунед, чӣ хел вагоно мондагӣ, вагони рабочий ову, электрикову, прораба, охранника. Кор дар авҷ рафтестай, мегӯянд, ки чӣ мекунанд. Ҳамин сол бояд то охири сола мактаба уже сдавать кунанд, Сабрин. Может, там мактаб меои? Нет. Намефура? Нет. Чиба? Потому что не хочу. Ина насиб боша, ки мактаби моро нисоз мекунам, ман барои фақат зиқ мешидам. Дубор снимать кард гибдум, чун мактаба. Ина наконец-то ба чимон мерасем, ба мақсадмон. Мактабмона восстановить кардистанд. Да. Чӣ мехарем магазин? Я? Не знаю. Майдача, майдачака. Чормағз. Чормағз дар инҷа килош 500 сум. Писта 359 сум. Не, 300 граммаш, и пистани 500 граммаш. Ой, чормағзи 500 граммаш 500 сумай. Писта 300 граммаш 360 сум бигем, да? Хеле. Не, фундук ни 350 сум, 349 сум 99 тин. Нархи навои мағзу чағз. Не, какой 139 сумӣ. Хорошо. Так, что на яблоки Гренни Смит 99 сум 99 тин. Не, себи хушрӯ Роял 124 сум. Хушрӯ. Не, нок 139 сум. Апельсин 69 сум. Грейпфрут 109 сум 99 тин. Ин магазини мо дар нархам харид. На банан. Бананш что-то дар ин дафъа банан 78 сум. Киви 144 сум. Ангура бинед, чӣ қадр сабз сабзакай. 159 сум бояд. Короче, морс за 40%. Вот его изначальная цена 40 рублей. 40% чия скидка? Чӣ гирифти, мороженое гостовский? Мада нагирифтӣ? Тебе тоже взять? А ну, Намедонам, мехоҳ ош кунам. Чӣ бигирам, биринҷ. Намедонам, чӣ хеле раби. Увелка рис для плова по-узбекски 800 грамм 119 сум, ина меяй албат. А иш кадом боша 79 сум. Увелка крупа круглозерная шлифованный. Ами боша шлифованный круглозерный. Дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. То наворҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед. Худатон ва наздиконатонро ҳамеша эҳтиёт кунед. Дар канали мо обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш насозед. Хайр.